ҳарорати баланди ҳаво боиси зиёд шудани сокинон дар обутобгоҳҳои вилояти Соғд гардидааст. Сокинон новобаста аз вазъи эпидемиологӣ барои истироҳат дар соҳили баҳр ҷамъ омаданд. Ин ҷавон Меҳроҷиддин ном дорад. Доми як ҳафтаи охир дар даромадгоҳи обутобгоҳи Саёд барои назорати воридшавандагон меистад. Дар даст дастгоҳи ҳароратсанҷӣ электронӣ ва антисептик дорад. Мегӯяд баъди санҷида шудани ҳарорати бадан истироҳаткунанда ба обутобгоҳ ворид мешавад. اون صدا هوا نگاه میکنه مثلا یک ساعت موسم میشه مثلا آدمای درست تمپراتور نیست. ашроф комилов сокини шаҳри хуҷанд субҳи барвақт барои истироҳат ба соҳили баҳри тоҷик омад. ӯ мегӯяд ки барои пешгирӣ аз коронавирус наздик 1.5 моҳ дар хона нишаст. ҳоло ки вазъи эпидемиологӣ нисбатан хуб шуд, тасмим гирифт ки ҳамроҳи оилааш дар соҳили баҳри тоҷик бо риояи қоидаҳои санитарӣ истироҳат кунад. پیش از اول آب درآمدن اول یک بار همه ویای ماسک‌های گرفته بی آب آمدن ماسک‌های از ویای ما گرفته آروی ما گرفته بعد از اونجا برآمدن با دستمای آنتیسپتیک کردن صابون کی کشته یعنی سری دستار خانم ما شده آقا کلی شدیم دیگه آب تکله جا هم زیر شدیم بکن یعنی آقا 27 می اوای ایشیم ما ویای برآمدی بودیم همه طلبای جواب دادی بودیم بکن این آینده شون خدا خواهد ان شاء الله همه آمین خلق کسال ایمین داره دو ما همه تاویش رساندیم همه گفتی برای کردیم این فایده خدا ما. аз рӯи мушоҳидаҳои гурӯҳи корӣ маълум гардид ки ҳоло шумораи зиёди сокинон новобаста аз коронавирус ва пешгирӣ аз он барои истироҳат ҷамъ мешаванд, вале қоидаҳои нигоҳ доштани масофаро риоя мекунем, мегӯянд онҳо. Ба андешаи истироҳаткунандагон рӯзҳои вазнини эпидемиологӣ сипарӣ шуд. Коронавирус қариб тамом мешавад. ما همین روز ساعت 8 به همین ساحل برای دمگیری آمدیم. یک ماه در کرانتین بودیم. در خانه بسیار زیق شدیم. حاضر من استراحت نظر رفته است. همه جا تازه آزاده آدمان آمده ایستادند. خوراکایی که ما خودمون میخوریم همش رو آورده. پرتوها پرتافته ایستادیم. эпидемиологҳо мегӯянд агар ҳолати санитарии обутобгоҳ мувофиқи қоидаҳои бехатарӣ бошад, пас иҷозати ворид шудан ба об ва истироҳат мумкин аст, вале сокинон бояд донанд ки қоидаҳо барои пешгирӣ аз сироятёбӣ ба коронавирус мавқеи аввалро касб мекунад. Аз ин рӯ нигоҳ доштани масофа ҳатман бояд риоя гардад, то барои дубора хуруҷ наёфтани коронавирус шароит муҳайё нашавад. вазъи санитарӣ мо мана 1.5-2 моҳ эсин ҳар рӯз уборкакати машғул ҳама ҷои тоза озода нигоҳ доштасем ва масъалаи одамо чун мебинед маска надоранд, лекин дистансия якдигариро риоя мекунанд. 2 метр 1.5 метр аз якдигар дур мебошанд. обутобгоҳҳои минтақаи шаҳри хуҷанд бошад ҳанӯз ҳам ба талабот ҷавобгӯ нест. Сокинон новобаста ба ин ифлосиҳо ба соҳили дарё ҷамъ шуда истироҳат доранд. намояндагони кумитаи раёсати ҳолатҳои фавқулода мегӯянд ки вазифаи тоза нигоҳ доштани обутобгоҳҳо вазимаи бахши ободонӣ ва ҳифзи муҳити зист аст, аммо масъулин нисбат ба ин масъала хунукназарӣ мекунанд. ин паҳлӯи масъаларо мо дар гузоришҳои минбаъдаи хабар пайгирӣ мекунем. гузориши Мафнӯшкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.